меҳмонони гироми қадр. Greetings to you, dear friends and guests. боиси ифтихор ва сарфарозист ки бори аввал дар пойтахти кишвари соҳиб истиқлоли Тоҷикистон мусобиқаи байналмилалии ҷудо Гран-при Душанбе 2023 баргузор мегардад ки имрӯз маросими ибтидои он сурат мегирад. It is a great honor and pride that for the first time in the capital of independent Tajikistan, the International Judo Competition Grand-pri Dushanbe 2023 will be conducted. The official opening ceremony of which is taking place now. дар мусобиқаи байналмилалӣ меҳмонон ва намояндагони варзиши ҷудо аз 40 кишвари дунё ширкат меварзанд ки ҳамаи онҳоро ба сарзамини Тоҷикистон хушомадед гуфта ба онҳо дар ин мусобиқа барору комёбиҳо таманно дорем. Guests and representatives of judo from 40 countries of the world will take part in the international competition. We welcome each of you in Tajikistan and wish you the best of luck. дар ин ниҳоят муҳими варзишӣ ҳузур доранд раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомали. In this very special sports event are participating the chairman of the Majlisi Milli Majlisi Oli of the Republic of Tajikistan, the mayor of the capital city of Dushanbe, Honorable Rustami Emomali. Президенти Федератсияи байналмилалии ҷудо ҷаноби Marius Vizer. And the president of the International Judo Federation, Honorable Mr. Marius Vizer. Президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон муҳтарам Ismoil Mahmadzoir. The president of the Tajikistan Judo Federation, Mr. Ismoil Mahmadzoir. ҳоло сухан ба раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомали дода мешавад. Please welcome to the stage the chairman of Majlisi Milli Majlisi Oli of the Republic of Tajikistan, the mayor of the capital city Dushanbe, Honorable Rustami Emomali, and the president of the International Judo Federation, Honorable Mr. Marius Vizer. Muhtaram Presidenti Federatsiyaи Байналмилалии ҷудо ҷаноби Marius Vizer, muhtaram Prezidentҳои Федератсияҳои ҷудо, меҳмонон ва ҳозирини арҷманд. Бисёр хушҳолам ки ҳамаи шуморо дар чорабинии имрӯза хайрамақдам мегӯям. Мусаллам аст ки варзиш дар ҳаёти инсоният яке аз василаҳои пайванди халқу миллатҳои гуногун ба шумор меравад. дар кишвари мо ба масъалаи рушди варзиш ҳамчун яке аз василаҳои муассир ва муҳими тарғиби тарзи ҳаёти солим, беҳсозии тандурустии аҳолӣ ва ба фаъолияти созандаву бунёдгарона равона сохтани мардум аз ҷумла наврасону ҷавонон эътибори махсус дода мешавад. зеро Тоҷикистон кишвари ҷавонон мебошад ва синни миёнаи аҳолии он 24 солро ташкил медиҳад. бо дар назардошти ин рушди тарбияи ҷисмонӣ ва умавигардонии варзиш ҳамчун яке аз қисмҳои муҳимтарини пешбурди сиёсати давлатии ҷавонон арзёбӣ мегардад. барои тасдиқи ин гуфтаҳо овардани як мисол кофист ки дар пойтахти мамлакат танҳо дар 6 соли охир зиёда аз 15,000 чорабиниву мусобиқаҳои гуногун бо фарогирӣ беш аз 4 миллион нафар ҷавонон гузаронида шуд. фикр мекунам ки барои кишваре ки 10 миллион аҳолӣ дорад ин рақами кам нест. дар ин давра бо мақсади фароҳам овардани шароити беҳтар барои машқу тамрин ва оммавигардонии варзиш, бунёди майдончаҳои варзиш ва бозии кӯдакон вусъат пайдо кард ва шумораи онҳо аз 50 ба 300 расонида шуд. вобаста ба ин қобили зикри хос аст ки Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат
муҳтарам Эмомали Раҳмон ҳанӯз аз солҳои нахустини фаъолияти худ то ба имрӯз барои рушди варзиши тоҷик ва ба арсаи байналмилалӣ баровардани он тамоми шароити заруриро муҳайё менамоянд. дар натиҷаи чунин ғамхориҳо бисёр намудҳои варзиш аз ҷумла ҷудо дар Тоҷикистон дар марҳалаи рушди муназзам қарор дошта, ҷудокорони мо имрӯз дар арсаи байналмилалӣ мақоми эътирофшуда ва мавқеи хоса пайдо карданд. иштироки варзишгарони тоҷик дар Гранд Слами Токио, инчунин дар мусобиқаи мастерс дар Иерусалим ва соҳиби медали нуқраи қуввозмоҳии мазкур гардидани яке аз онҳо Теймур Раҳимов гувоҳии гуфтаҳои боло мебошад. бояд гуфт ки ин аввалин медал дар таърихи ҷудои кишвари мо ба ҳисоб меравад. аз ҷониби Федератсияи ҷудои Тоҷикистон бо мақсади боз ҳам бештар ривоҷ додани ин намуди варзиш аз оғози соли 2023 то имрӯз 4 мусобиқаи дохилӣ ва 8 ҷамъомади машқу таълим дар дохил ва хориҷи мамлакат баргузор карда шуд. 11-12 феврали соли 2023 дар пойтахти мамлакат аввалин чемпионати Тоҷикистон оид ба ҷудо миёни калонсолон баргузор гардид. дар ин раванд ба хотири рушди ҷудо миёни наврасон моҳи марти соли 2023 дар шаҳри Хуҷанд бо иштироки варзишгарони наврас чемпионати Тоҷикистон баргузор шуд. ҳамчунин боиси ифтихор аст ки соли ҷорӣ тими ҷудои Тоҷикистон ба 10 мусобиқаи байналмилалӣ сафарбар гардида ҷудокорони мо сазовори 8 медал аз ҷумла 2 медали тилло, 1 нуқра ва 8 биринҷӣ гардиданд. қобили зикр аст ки солҳои охир гузарондани мусобиқаҳои сатҳи гуногун ва форумҳои байналмилалӣ бо иштироки ҷавонон дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба ҳукми анъанаи нек даромадааст. масалан дар давоми солҳои 2021-2023 5 мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштини миллӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе, ҷоми шаҳрдорӣ ва ҷоми пойтахт ба ифтихори санаҳои миллӣ бо иштироки варзишгарон аз 134 давлати дунё баргузор гардид. соли 2022 бори нахустин дар кишвари мо чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ бо иштироки варзишгарону меҳмонон аз 22 давлати қораи Осиё ба масофаҳои аз 15 то 175 километр баргузор карда шуд. бо қаноатмандӣ мехоҳам изҳор намоям ки таи 6 соли охир дастпарварони мактабҳои варзишии мо дар мусобиқаҳои бонуфузи шаҳриву ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ, чемпионатҳои Осиё, ҷаҳон, ҷоми Осиё ва бозиҳои Осиё ширкат варзида 31204 медал аз ҷумла 11771 медали тилло гардиданд. боиси хушҳолист ки имрӯз дар аввалин Гран-при Душанбе 2023 315 нафар варзишгарон аз 40 давлати дунё ширкат меварзанд. итминон дорам ки мусобиқаи имрӯза дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор мегардад ва ба густариши минбаъдаи тарзи ҳаёти солим, рушди варзиши кишвар аз ҷумла ҷудо, дарёфти варзишгарони ҷавону ояндадор ва болоравии минбаъдаи шарафи варзиши Тоҷикистони соҳиби ихтиёр мусоидат менамояд. I believe through sport and competition you all will send a strong message of peace, harmony and friendship to the world. In conclusion, I once again would like to warmly welcome distinguished delegations to Dushanbe and wish all athletes best of luck and success. ба ҳамаи шумо меҳмонони гиромӣ будубоши фарахбахш дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри зебои Душанбе ва ба иштироккунандагони мусобиқа барору комёбӣ орзу менамоям. Ташаккур. Ташаккури зиёд. Thank you very much. сухани навбатӣ
ба президенти Федератсияи Байналмилалии ҷудо ҷаноби Marius Vizer дода мешавад. Here the stage will be given to the President of the International Judo Federation, Honorable Marius Vizer. Distinguished Mr. Mayor, dear President of the Judo Federation, dear guests, spectators, judo family, and media representatives, welcome to Dushanbe for the Judo Grand Prix. محترم رئیس شهر دوشنبه، پرزیدنت فدراسیون جودوی جمهوری تاجیکستان، خانمان و جنابان، مهمانان عالی‌قدر، نمایندگان هیئت‌های گوناگون، همه شما را به این چهاربینی فرح‌بخش دوشنبه گراند پری سال 2023 خیر مقدم می‌گوییم. We are very thankful to the government of Tajikistan, the city Dushanbe, and the Judo Federation for cooperating and supporting the organization of the first Judo Grand Prix ever in Dushanbe. می‌خواستم از فرصت استفاده برده با حکومت جمهوری تاجیکستان، با شهرداری شهر دوشنبه و فدراسیون جودوی جمهوری تاجیکستان برای همکاری‌ها و در سطح بلند تشکیل نمودن اولین مراتب چهاربینی دوشنبه گراند پری تشکر به پایان خود را اظهار نمایم. We are here to promote the peace, the unity and solidarity in the world, in a country of reforms, of the youth, of development and inspiration for the world. ما اینجا برای باز هم در سطح بلندتر ترغیب نمودن صلح، همدیگر فهمی و وحدت در کشوری که امروز اهالی آن جوان است و با مرام خاصه پیش رفته ایستاده است قرار داریم. We are here to promote the sport, the fairness, the culture, the history and the tradition of your country and show the world a country of innovation, of reform, of development and a country for the investments. ما اینچنین با اینجا امروز با مقصد ترغیب ورزش برای ترغیب فرهنگ، تاریخ و عنعنه‌های مردم جمهوری تاجیکستان و برای به جهانیان معرفی نمودن جمهوری تاجیکستان و جلب سرمایه‌گذاری‌ها به کشور شما که امروز اصلاحات‌ها پیش رفته ایستاده است. عموما مسئله رشد خوب برای مانده شده است قرار داریم. I wish all of you a great judo event in Dushanbe and to enjoy the judo. Thank you. بار دیگر همه شما را به این چهاربینی با شکوه دوشنبه گراند پری خیر مقدم میگویم و به شما برد و باشی با برار میخواهم. تشکر. Thank you very much, Mr. Marius Vizer. تشکر زیاد. حالا از رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی خواهش می‌نماییم که مسابقه بین‌المللی جودو گراند پری دوشنبه 2023 را در شهر دوشنبه رسما افتتاح نمایند. Now we are pleased the Chairman of the Majlisi Milli Majlisi Ali of the Republic of Tajikistan, the Chairman of the City of Dushanbe, Honorable Rustami Emomali, to open the International Judo Competition Grand Prix Dushanbe 2023.
فدراسیای بین المللی جودو صدا می‌دهد. از میهمانان گرامی خواهش کرده می شود که جایهای معین گردیده خود را اشغال نمایند. Dear guests, please take your seats.
ورزش است سربلندی افتخار از ورزش است عالم جماندن در شهر صلح انجمن را اعتبار از ورزش است انجمن را اعتبار از ورزش است اتحاد و دوستی پاینده باد زنده بادا زنده بادا زنده باد اتحاد و دوستی پاینده باد زنده بادا زنده بادا زنده باد My city's bastion of vanity for the distant hero of judo. Beside these eminent spirits, our athletes and the brave ones. Our athletes and the brave ones. Letting union the friendship grow stronger. Long live, long live, long live. Let the union friendship grow stronger. Long live, long live, long live. Long live, long live, long live. اتحاد و دوستی پاینده باد زنده بادا زنده بادا زنده باد اتحاد و دوستی پاینده باد زنده بادا زنده بادا زنده باد زنده بادا زنده بادا زنده باد مهمانان و حاضرین گرامی، اینک پس از چند لحظه رقابت‌های فینالی پیشکشی شما می‌گردد. Dear friends and guests in attendee, in a few moments start the finals of the competitions.